ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Мо имрӯз дар арафи ду иди бузург қарор дорем. Яке иди ҷашни миллии Наврӯз ки ҷаҳонӣ гардидааст ва дуюм иди Саиди Фитр. Ба тамоми шумо тамошобинон мо ин ҳар дуи идро муборакбод мекунем ва имрӯзҳо дар арафаи ҳар дуи ҳамин ид бо дастуру супоришҳо ва дастгириҳову пайравиҳои раиси муҳтарами Федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳру деҳоти Панҷакен ҳоҷӣ Раҳмонқулкаримов соҳиби асб бо номи Сипар пешбинӣ шудагиаст дар санаи 25 марти соли равон, яъне соли 2026 дар деҳаи баҳори ҷамоати деҳоти Лоиқ Шерилӣ аз тарафи соҳибони асб бо номи Чилмеҳроб ва Шафақ, яъне Тӯйчи Қассоб ва фарзандонашон акои Туғрал, Офарин ва акои Саид Қассоб бозии бузкашӣ пешбинӣ шудагиаст. Ҳамаи шуморо ба ин бозӣ мо марҳабо мегӯем. Чӣ хеле гуфтем? Воқеъ дар деҳаи баҳори ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Ин хони Наврӯзиву идонаи амаки Тӯйчи Қассоб қарор дорем. Салому дуруди тамоми аспдорону аспбозон ва мухлисони бозии бузкаширо ба тамоми шумо мерасонам. Зиндаву саломат бошед. Мана амаки Тӯйчи Қассоб, мо шуморо бо ин маъракае ки шумо пешбинӣ кардед табрику муборакбод мекунем. дар рафти ин бозӣ ба шумо муваффақияту музаффариятҳоро хоҳон ҳастем. Мехоҳем барои тамошобинони мухлисон як дуои нек мекардед ва эълонро пахш мекунем. Rahmat şumomba. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilahe illallah ve Allahu akbar, Allahu akbar ve lillahil hamd. Subhanallahi velhamdülillahi ve estağfir Rabbi ve atubu ilayhi. Allahu akbar. Аллоҳу акбар. боз як бори дигар ба тамоми шумоён аспдорону аспбозон ҷашни иди Наврӯз ва иди Саиди Фитр муборак бошад.